дар як амалиёти ходимони ҳифзи ҳуқуқ дар вилояти Суғд 35 зане боздошт шуд, ки ба қавли полис аз роҳи танфурӯшӣ даромад ба даст меоварданд. Полис ин амалиётро профилактикӣ номида, мегӯяд, ки занҳои сабукпоӣ аз 18 то 40 сола боздошт ва алайҳашон парвандаҳои маъмурӣ боз шудааст. раиди мақомот нишон додааст, ки марказҳои дилхушӣ ва дискоклубҳо ба макони аслии паҳн кардани ин зуҳуроти номатлуб табдил шуда, ронандаҳои кирокаш ба ҳайси мусоидаткунанда шинохта шуданд. ин амалиёт шаби 30 декабр дар марказҳои дилхушии вилояти Суғд баргузор шудааст. Як манбаъ аз шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд 11 январ ба Радиои Озодӣ гуфт, аз миёни онҳо 7 нафар зан ҳамчун фоҳишазан дар қайди марказонидашудаи шӯъбачаи ахлоқии раёсат сабт шудаанд. ин ҳамсӯҳбати мо гуфт, амалиёти профилактикии ахлоқ ҳафтаи гузашта алайҳи танфурӯшону даллаҳо ва ба хотири ҷилавгирӣ аз паҳншавии касалиҳои сироятии ҷинсӣ роҳандозӣ шуд. нигаронии мақомот аз мусоидати ронандаҳои кирокаш ба танфурӯшии занон дар ҳолест, ки бархе занони танфурӯш мегӯянд воқеан ҳам барои ҳимоя аз озору азият аз ронандаҳои таксӣ истифода мекунанд. Сабоҳат исми мустаъори занест, ки аз роҳи танфурӯшӣ даромад мебинад. ӯ 32 сол дошта сокини Душанбе аст. мегӯяд баъди издивоҷи номуваффақ ва нодорӣ 6 соли пеш ба кӯчаи танфурӯшӣ ворид шуд. марде ба ӯ пешниҳоди издивоҷи дубораро кард ва баъди як моҳи зиндагӣ ӯро ҳамчун зани сабукпо барои ҳамхобагӣ ба рафиқаш пешниҳод кард. қадима якҷоя бош, ба ҷои матра нигоҳ мекунам 100%, ҳама кори зиндагитра ма мекунам, ту фақат қадима хай ай ҳар ҷо рафтана, ай ҳар кас качи будана, як кас качи бошам. Дуруст баъд мега проблемаи ман бисёр шуд, ман дига туя нигоҳ кардан наметонам, равай қафои корои худат шав, мара дига ғам нате. ҳамиша дар ҷои вай мард бо як марди дига оста фоҳиша. ҳамин тавр ба гуфтаи худи Сабоҳат ӯ ба кӯчаи танфурӯшӣ рафт ва ҳоло ҳеҷ кореро қабул надорад ва мегӯяд аз ҳисоби танфурӯшӣ зиндагии худу ду фарзандаш хуб пеш меравад. Сабоҳат мегӯяд даромадаш аз танфурӯшӣ вобаста ба мизоҷаш аст. ҳоло танфурӯшӣ барояш айб нест. таври худаш мегӯяд маҳз аз ҳамин роҳ зиндагии кӯдаконашро таъмин карда, онҳоро бузург кардааст. духтари ман хонаи ҳамсоя дай шир надора, памперс надора, ман бояд ҳамин кора кунам. ина ман ҳамиша 200 сомон кор кардам, проверка рейд омад, пулма гирифт рафт. ина ман маҷбурам, ки то нимшава бобестам, оё ман 100 сомон кор мекунам, оё не. аммо ба нақли Сабоҳат ҳанӯз ҳам мардоне ҳастанд, ки аз хизмати занони танфурӯш истифода ва бар ивазаш онҳоро озору азият мекунанд. мебаранд, чӣ хеле мехоҳанд истифода мебаранд, чанд рӯзе хостанд истифода мебаранд, хостанд дарша маҳкам мекунанд, мехоҳанд мезананд, мехоҳанд исной метиҳанд, чӣ хеле мехоҳанд истифода мебаранд, бо дар кор бошад пулша наметиҳанд, айдар берниш метиҳанд. ин хел ҳолатош ҳам аст. бадрафтории бархе аз муштариҳо боис шудааст, ки ҳоло аксари занони сабукпо ба мисли Сабоҳат афроди бовариноки худро доранд ва дар чунин ҳолатҳо аз ҳуқуқҳояшон ҳимоя мекунанд ё барои раҳоӣ аз дасти чунин мардон ба онҳо кӯмак мерасонанд. Сабоҳат мегӯяд, як соли ахир аст, ки танҳо бо машварати яке аз дӯстони боваринокаш мардонро қабул мекунад. дӯсти деринаш, ки ронандаи таксӣ аст, барои ӯ муштарӣ меорад ё ӯро ба назди муштарӣ мебарад. илова ба ин, як бахши даромади вай, ки вобаста ба мизоҷ аст, дар як ҳафта аз 300 то 1500 сомонӣ аст, барои додани ҳаққи заҳмати пуштибонаш сарф мешавад. ҳудудан 500 сомониро моҳона ба далла ё миёнраваш медиҳад. дар ҳамин ҳол Абубакр, як ронандаи таксӣ, ки ин масъаларо аз наздик медонад, дар суҳбати бидуни микрофон гуфт, ин гурӯҳи ронандаҳо аксаран бо занони танфурӯш ҳамеша дар тамосанд ва дар фурсати зарурӣ ба онҳо кӯмак мекунанд. ин ҳамсӯҳбати мо мегӯяд, чунин ронандаҳо махсус барои хизматрасонии занони сабукпо кор мекунанд ва корашон ҳам шабона сурат мегирад. бархе аз нафароне ҳам, ки аз хизмати таксиҳо истифода мебаранд, миёнравӣ ё даллагии бархе таксиронҳоро бо танфурӯшу муштарии онҳо тасдиқ мекунанд. Фирӯз Баротов, журналист ва як фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳам чанде пеш дар саҳифаи худ дар Фейсбук аз он нигаронӣ карда буд, ки як ронандаи таксӣ ӯро меҳмони хориҷӣ фикр карда ошкоро хизмати танфурӯши тоҷикро пешниҳод кардааст. мақомоти Тоҷикистон дар солҳои ахир аз афзоиши танфурӯшӣ дар кишвар бонги изтироб мезаданд. дар вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон гуфтанд, ки соли гузашта наздик ба 2000 занро ҳамчун занҳои бадахлоқ сабт карданд. ахиран додситони кулли Тоҷикистон пешниҳод кард, ки барои мардоне, ки аз хизмати танфурӯшон истифода мекунанд, ҷазо таъин шавад. ин пешниҳод дар шакли тарҳи тағйирот ба кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии Тоҷикистон навишта шуда, дар аввали соли 2018 ба парлумон ирсол мегардад. ҳамин тавр мардони сабукпо истилоҳи наве хоҳад буд, ки эҳтимол пас аз қабули тағйири нав дар қонунгузории Тоҷикистон мавриди истифода қарор бигирад. ҳоло дар қонунгузории Тоҷикистон фақат занон барои фоҳишагӣ ё танфурӯшӣ ҷазо мегиранд, аммо мардон, ки аз хизмати онҳо истифода менамоянд, ба ҷавобгарӣ кашида намешаванд.